аҷои BMW M3 Sport дар навори имрӯза тамошо мекунем. бародаро ҳаловат барен беҳтарин BMW бигем. M3 Sport фарои LED ана объёми диққатӣ барои шуморо пешкаш мегардонем. тамошо кунед, аз нархи навои мошин бохабар мешавем. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен. умедвор ҳастем ки ҳамеша соз бошен, тансиҳат бошен. бародарони азиз, имрӯз 25 сентябр аст. ман қарор дорум дар мошинбозори душанбе. имрӯз рӯзи шанбе аст ва ростига беҳтарин мошинҳоро сиёмка кардагим. ҳама рӯза видео барои шуморо пешкаш мегардад. имрӯза навора тамошо кунен ва боз саҳар насиб кардагӣ боша, рӯзи якшанбе аст, мошин боз бисёртар медирояд. барои шуморо сиёмка карда пешкаш мегардонем. рости гап, ҳар рӯзам рӯз то рӯз нархҳоам тағйир ёфтааст. аз ҳамин хотир касое ки меҳмон аст дар канали мо обуна шаванд, лайкҳоро бигзорен. ба шумо тамошои хубу бо фароғатро таманно дорам. саломат бошен. ҳама каса мерем видеоро то охират тамошо мекунем. дастгириро фаромӯш накунем. рафтем. хоҳишмандои ҳам BMW бисёр бародарон марҳамат на барои шуморо акта ҳолати беҳтаринша сиёмка мекунем. BMW M3 Sport так соли 2012 объёми дай так 100 километрда 6 литр расход дорад. так фарои LED ана чор тавануни нав. салон шак мегирам, салон шанак тамошо кунем. кожни салон, так обогрев, лифт. старт-стопай, ана монитори калон, так коробкаш автомат, кондиционер, борткомпютер, климат контрол, пробегаш 13000 боша 37000 автопилот. люкам дора сиденьё спорт. бинаяҷа спорт ҳамеша монда, экопрод ҳамеша монда. ама бародаро ана пеш ки ҳамира шумо дидестен ё пешо махсус хел нестае некирам хел заказ кади овардагишам ана фарошам хел нестан ёра фарои летагаи худаш да сахт менад кагагем ана нақша 200,000 мега. ҳамин номро амон мешава кам номро телефон 92 3 13 43 яне. хуб 2011 сол свет чахрактон дидестен объёми 2.5 қати шама ин бародарай. мошин вагон салон шак тамошо мекунем. кожни салон, старт-стоп модел, коробкаш автомат, кондиционер, борткомпютер, климат контрол, обогрев, лифт, люкам дора. ҳамаи скош бо наворотош зиёдтар мешаванд. баъд ба рохати хушмон ҳама ҷиҳатак
Ира нақш 140,000 мега номера кара мемонам занг бизанем боваро шуморо бештар маълумот мека. Ина кем 635 140 та 68 028. Mercedes бағдару кузуфои 220 بعد янами بعد S-класс номага на қафо бинем дизайнш ба S-класс амонанӣ дора аю камтар қафошон фуровардагиам S-классоро та кузуфои 220 солуш 2005 тонировка ҳуҷҷатҳо 6 солона та камераи қафо ҳаст блюштера спорт объёми 3.5 ҳамо S-классҳоам объёми 3.5 дорам. Салон сиёҳ дар электропакет обогрев лифт чирака коробка автомат кондитсионер люкам дорам. Дисплей брат бусаги. Нақша. Нақша чанд сум гуфтия? 60 номеро телефона буга камоне. 900 06 06 27. Лабар 900 06 06 27. охед сархестум. Так 60000 шумега бо арзонам мешавад. Шиши махкамшави дароштоза. Спорта, полный спорта. Так, Mercedes сечка бародаро, солуш 98, сои чақай хитони дестен, объёми 10 спорт, газ бензин, евро 4 газ дора. Документош то охири сола солона ва чоша тонировкаша нав кадухан. Як сол до масъалаи кузов мотор хадои чила. Худаш фаҳм дорем бузург дар бисёр мегардем. Чӣ хеле нарх навои сечка ҷунби даю ки не? қимат чида озяка? Қимат ё арзон? Қимат. Ина ман амна дистда пешта ина 36000 бисада ваби. Нам дара. Ваби 36000 ваби ну ин ман тайёр кардага би 4000 кардастам. Ин ҳама чизиш тайёр кардага. То чи пипамаш объём мекард. Ин объёми тайёр аст спорта. Так, салон шаг мегирем, салон шаг тамошо кунем, 4 та валон инам. Баро шавика. Ҳуй ку кайонҷо. А друно ку. Ҳамид калид. Дакистан мемона била медиш кунша. Мемона Дакистан. Ола бабула. Так, 246,000 пробег, дурой коробкаш, механик. Так, белюк. Ира чанд сум гуфтӣ ака? Мерса чанд сум гуфтӣ? Мерса 57 номеро телефона бумонем 28 41 388. Так, Викторам چند گفته؟ اون واسه میشه. چند گفته نکیره؟ 36000 معامله دراکا جون. Так, Mercedes сечка 96 сол. Так. Простой объёмный каги, объёмы дай, газ и бензин, евро 4 газ дора. Так. То калида ҳама чӯша. Объёмный каги на дарша махкама. Коробкаш автомат. Эра даршуй бешава. Ла дарош махкам кардем. Як сола документ ҳамаш дошта. Хаём амҷа кардем дарош. Ман надри бачо. Дарош пул хатми мешад.
Винаши? Нэг торпеда учуш кавуда. Свети швенга. Коробка автомат. Кнопкой баланд пас мекардан ҳама айҷа кор мекардаш. Чухолош ҳам нав, люка ҳам дорам. Даруш электропакет. Камеро шаби. Сетта камера. چند سوخ تیرکا؟ 46000 savdon. 46 تا bu savdo. Variant var, işi doğru. Ha? İşte park da gidiyor. Ben gidiyorum bile. Yok ki bina var. Motor var. Arkadaşlar şazor numara kar میمونیم زنگ بزنید خبر شما را بیشتر معلوم. دی تاش 4 تا 388. هم نمره خته خانه.